Мураббията дӯст медорӣ? Мураббиямро Файзнисо. Ҳа, калон шавӣ, ки мешавӣ, Нозанинҷон? Калон шам, омӯзгор. Э модар, падар, мо вақти дигар мебарад моро ба ҷои дигар. Дурии шумо марг аст маро, шаб нахобед бе ёди шумо. Падар бо модар шавем якҷоя, шумо шавед тан, мо шоху поя. Кадом афсона мехонам барои шумо холотона? Афсонаи Кулчата, афсонаи Ибо, афсонаи Дузича, афсонаи Бузаки Пинки. Калон шавӣ, кӣ мешавӣ? Калон мешавам, бенте. Самеъҷон, ту чӣ мехоҳӣ? Чӣ тӯҳфаро интизорӣ, ҳа? Муси. Номи ман Нозанин. Чанд солаи, Нозанинҷон? 7 сола. Не, ту 7 сола нестӣ. 5 сола. Ма 5 сола. Ту чӣ подаркара мехоҳӣ? Кадом подарка мехоҳӣ? Кукла. Кадом холаша дӯст медорӣ бисёртар? Маймаҷони, ки маймаҷони апаи Ҳафизара. Апаи Ҳафизара. Шумо китоб мехонед, афсона мехонед? Барои шумо афсона мехонанд шабо пешаи хоб? Бале. Чӣ хел афсона мехонанд? Афсонаи чи, бузаки ҷингилако мехонанд, афсонаи хирсак мехонанд, афсонаи чи, хурӯзак мехонанд. Молодец. Калон шавӣ, кӣ мешавӣ? Калон шавам, духтур мешавам. Ва барои чӣ духтур? Барои ки кӯдакҳоро укол мекунам. Номи ман Сумая. Чанд солаи, Сумаяҷон? 5 сола. Молодец. Калон шавӣ, кӣ мешавӣ? Духтур. Ҳарфҳоро мешиносӣ? Кадом ҳарфҳоро? Парчами Тоҷикистон. О, ягон шеър медонӣ? Кани, як шеър бихон. Наша табана, лучах тепла и цвета. Сегодня праздник наших мам, и нам приятно это. Ту да чӣ подарка биёрем, ман биёем? Кукла. Кукла мехоҳӣ доштан, а?